салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон, дар навори имрӯза 10 мошини фурӯшӣ дорем, ки мошинҳои арзон бо нархҳои дастрас ҷудо карда пешкаш намегардонем. Бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментариё нависед, ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаш намегардонем. Ва касоне ки мошини замин, хона ва квартираи бори фурӯхтан доранд, метавонанд дар номрои имо ватсапи мо со'рат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. раҳмат бародарон барои дастгирӣ, барои лайки поделитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо астед. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F яъне караван аст бародаро, ки соли барояш 1993, сӯзишвории танҳо бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин бародаро кор карда истодаи нахадвай 4 та баллони 80%, документҳои 6 моҳа муҳлат доранд. бародаро, мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархша 19 000 сомон мега. срочно пул дар кӯчидагӣ, ба ҳамин хотир арзонтар фурӯхта мешавад. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои бародар рӯи экранда ҳастад. имо ватсап дора, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мехоҳед ягон ҷои ходокхона кушоед, марҳамат бародар, ҷои тиёр. ин бародар автобуса гирифтагӣ, ремонт кардагӣ, чӣ хеле ки дар навор мебинед, ремонти бародаро қоидави замонавӣ, ҳама шароитош муҳайё барои пухтани ходок ё ки масалан шаурма ва дигар чизое ки карданӣ астед. марҳамат бародар, бениҳоят ремонти хуб кардагия, расходи зиёдам кардагия, срочно сум дар кӯчидагия фурӯхта мешавад. нархша 125 000 сомон мега. бародаро, бо камтар арзон мешавад. ин қарор дорад дар шаҳри кӯлоб. марҳамат бародарон, касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳастед. занг занед, маълумотҳои бештара аз худи бародар дастрас кунед. Opel Vectra B соли барояш 2000, сӯзишвории газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин хуб, мотор, коробка ходовои ҳамаш 100%, полни губка кардагия, яксола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 38 000 сомон мега. бо харидори аниқ боша якчи муомила мекунем. касоне ки харидор ҳастед, рақамаш рӯи экранда ҳастад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед. Opel Vectra B соли барояш 1996, сӯзишвории газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин беҳтарин бародаро, кондитсионер дорад, 100% кор мекунад. мошин қарор дорад дар кони бодом. нархша 26 000 сомон мега. ахирон нархшай. касоне ки харидор ҳастед, занг занед, беҳуда мега илтимос занг назанед. бародароне ки мошин, хона, замин ва чизҳои барои фурӯхтан доред, метавонед дар номрои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Opel Astra F соли барояш 1994, сӯзишвории газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6. коробка передачи механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, состоянии мошин бениҳоят хуб аст.
солаш 94 лекин ранги 97 кардагиай 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод нақша 26 000 сомон гуфта истодай. бо ягон харидори аниқ боша бо мега омада ай пеш бинед арзоншам мекунем. марҳамат бародарон, касоне ки хачибек харидани ҳастед, рақамҳои бародар рӯи экрада ҳастай, занг занед, маълумотҳои дигара аз хели соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бароиш 1994 сӯзишвори гази бензин кузов хачибек объёмаш 1.6 коробка педашташ механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳолати беҳтарин даҳай гази бензинш кор мекунад. мотор коробка ходовӣ соз балонош 80%. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нақша 28800 мега бародаро арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон Opel Astra G караван хати алиш мешавад бо мега болои суметин. марҳамат бародарон, касоне ки мошинҳои алишӣ доред, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. ваз нива астаи бародаро ки дар каментария гуфтагӣ буданд. соли бароиш 1998 сӯзишвори гази бензин кузов хачибек объёмаш 1.6 коробка педашташ механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази бензинш кор мекунад. передокшам бародаро кор мекунад. мошин қарор дорад дар левакан яъне ки сарбанд нақша 21 000 сомон мега ва арзонам мешавад. варианти алиширам ҳастай. марҳамат бародарон, касоне ки дар кор ҳастед, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз хели соҳиби мошин дастрас кунед. ваз нива соли бароиш 1999 сӯзишвори гази бензин кузов хачибек объёмаш 1.7 коробка педашташ механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега састани мошин зури бадай ягон камбудӣ надорад. танҳо мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри норак нақша 27 000 сомон мега бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай бародаро. марҳамат бародаро, барои маълумоти пурра ва аниқтар ба рақамҳои рӯи экран буда занг занед, маълумотҳои бештара аз хели соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон, самасавол камаз аст ки соли бароиш 1989 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састани 100% ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри душанбе нақша 105 000 сомон мега ягон харидори аниқ боша бо мега омада айпаш бинед муомиларо мекунем, яъне ки арзонтаршо мекунем. марҳамат бародарон, касоне ки камаз харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран буда занг занед, маълумотҳои дигара аз хели соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мошин, хона, замин ва чизҳои бори фурӯхтан доред, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. гурӯзавои фотон ҳастаи бародаро ки соли бароиш 2011 сӯзишвори гази бензин буданд. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. састани мошин мега хубай, кам кор кардагиай, нав мега мотори навш кардагием, 1 сола ҳуҷҷат дорад, аккумуляторашам навай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нақша 85 000 сомон мега бародаро харидори аниқ боша бо арзоншам мекунем. касоне ки харидори аниқ ҳастед, мега занг занед, беҳуда илтимос занг назанед. бародаро, ин ба 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем.
هم خیلی ماشین های فروشی داشته باشید میتونید در نمره ایمو و واتساپ ما صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما پیشکشی خریداران میگردانیم. و کسانی که در کانال مهمان هستند خواهش میکنید ابونه شدن رو فراموش نکنید و امکان باشه ویدیو ما رو در ایمو و واتساپتون پدیلیت کنید. رحمت برادران، برای دستگیری برای لایک پدیلیت کردنتون از دستگیری هر یک شما میندور هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا ویدیو آینده.